ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. имрӯз таҳти раёсати сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар кори он натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон дар се моҳаи аввали соли 2024 баррасӣ гардида, лоиҳаҳои як қатор қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон баъди муҳокима барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. 29 апрел дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. нахуст дар асоси супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон дар се моҳаи аввали соли 2024 баррасӣ гардид. роҳбарони вазорату идораҳои давлатӣ оид ба ҷамъбасти фаъолияти бахшҳои муҳими иқтисоди миллӣ дар давраи ҳисоботӣ гузориш доданд. сарвазири мамлакат аз роҳбарони сохторҳои давлатӣ ислоҳи саривақтии камбудиҳо, иҷрои босамари нақшаҳо ва татбиқи дастуру супоришҳои пешвои миллатро талаб намуданд. дар кори маҷлис дар бораи барномаи бехатарии маҳсулоти озуқавории ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 ҳисоботи раиси кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадсаид Файзуллозода шунида шуд. сипас лоиҳаҳои як қатор қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нишондиҳанда барои ҳисобҳо, дар бораи донишгоҳи миллии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйир ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф ва оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи карантин ва муҳофизати растаниҳо муҳокима гардида барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. аъзои ҳукумати мамлакат ҳамчунин 4 хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаҳои як қатор қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиаи иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ва оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи мутақобиларо муҳокима намуда барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол намуданд. дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаҳо дар бораи консепсия миллии арзёбии сифати таҳсилот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2044, шӯрои парасторони фонди ташаббусҳои шаҳрвандӣ оид ба таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва таҳкими қонуният ва дар бораи таъсиси корхонаи воҳиди давлатии маҷмӯаи варзишии назди донишгоҳи миллии Тоҷикистон баррасӣ гардид. аъзои ҳукумати мамлакат ва роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дар ҷамъбасти Маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба иҷрои ҳатмию саривақтии дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои вусъати кишту кори баҳорӣ, пешгирӣ ва бартараф кардани оқибатҳои офатҳои табиӣ вобаста ба селобхезиҳо ва амалисозии тадбирҳои созанда ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни умумии миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор карда шуданд. идомаи ахбор. дар муқоиса ба дурнамои иқтисодии ҷаҳон рушди иқтисоди миллии Тоҷикистон бо нишондиҳандаҳои нек арзёбӣ мешавад. дар шароити пуртазод хоса равандҳои манфӣ болоравии сатҳи иқтисоди ҷаҳонӣ то ба 5.6% баробар гардид ки болотарин нишондод давоми 80 соли охир дониста мешавад. дар байни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил болоравии аз ҳама зиёди иқтисод дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шудааст. масалан маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон дар соли 2021 мувофиқи таҳлили коршиносони Бонки ҷаҳонӣ 5.3%-ро ташкил карда буд. рушди иқтисоди миллӣ дар соли 2022 бо такя ба ҳадафҳои самаранок дар сатҳи 8% таъмин гардид. дар соли 2023 бошад дар заминаи фазои хуби сармоягузорӣ ва ҳамкории устувори давлат бо бахши хусусӣ ин рақамҳо бо натиҷаҳои баланд таҳким ёфт. инак 8.2% рушди иқтисодӣ дар се моҳаи аввали соли 2024 натиҷаҳо назаррас ва дурнамо нек арзёбӣ мешавад. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи Фахриддини Муҳаммад Юсуф.
баҳогузории мусбат ба дурнамои иқтисодиёти тоҷикистон ин худ аллакай фоли нек аст. Пешгӯии оянда ва таъмини рушди босубот дар иқтисоди миллӣ нахуст самараи заҳмат ва пешбинии таҳдидҳои эҳтимолии буҳрони иқтисодӣ буд ки бо тарҳрезии хуса таҳияи стратегияи хоси иқтисодӣ амалӣ гардид. Ин аст ки аз рӯи нишондод ва омӯзиш рушди иқтисодиёти тоҷикистон бо дастовардҳои хос баҳо мегирад. боиси ифтихор аст ки тамоми нишондиҳандаҳо дар 3 моҳаи аввали соли 2024 устуворона таъмин гардид ва тамоми соҳаҳо, тамоми бахшҳои калидии рушди иқтисоди миллӣ албатта дар ин масъала ҳиссагузор боқӣ мемонанд, чунки воқеан ҳам дар партави сиёсатҳои созанда ва тамоми нақшаву чорабинои барномаҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз тамоми корҳои созандагӣ бо маром дар ҳама соҳа ҷиҳати татбиқи барномаҳои давлатӣ нигаронда шудааст ки воқеан ҳам аз ин миқдор дар 3 моҳаи аввали соли 2024 теъдоди 3492 коргоҳ корхонаҳои саноатӣ ки дар бахши асосӣ яъне ки саноати истиқрор ва саноати коркард албатта фаъолияти пурсамар намудан ҳиссаи асосӣ гузошта устувории рушди иқтисоди миллӣ имрӯз барои тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо дар баробари коҳиш додани таъсири омилҳои беруна ва тақвияти иқтидорҳои нав вобаста ба қувваҳои нави корӣ дар дохил имрӯз мо метавонем ки ба дилхоҳ ҳадаф ё ки мақсадҳои худ расем. имконоти фаррохи сармоягузорӣ, ташаккули механизми судманди тиҷоратӣ, тақвияти соҳа бо роҳи ҳавасмандгардонӣ ва як қатор омилҳои дигари рушд, марҳилаи навини рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакат бо дурнамои самтҳои муҳим дар асоси сиёсати давлатӣ самаранок таҳким меёбад. Масалан, дар натиҷаи татбиқи барномаҳои давлатӣ ва ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ ки бо татбиқи самараноки ислоҳоти иқтисодӣ, амалӣ намудани стратегияҳо, барномаҳо ва тадбирҳои зидди буҳронӣ роҳандозӣ шудааст, дар 5 соли охир рушди иқтисодиёти тоҷикистон ҳамасола ба ҳисоби миёна дар сатҳи 7.3% таъмин гардида маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 71 миллиард ба 115 миллиард сомонӣ расид ва ба ҳар сари аҳолӣ 1.5 баробар афзоиш ёфт. имрӯз дастовардҳо бо натиҷаҳои мусбат баҳогузорӣ мешаванд. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳукумати мамлакат супориш дода шуд ки ҷиҳати дар 7 соли минбаъда то ба 10% паст намудани сатҳи камбизоатӣ чораҳои зарурӣ амалӣ гардад. бояд гуфт ки дар 12 солаи охир сатҳи зиндагии мардуми мамлакат тадриҷан беҳтар гардида нишондиҳандаи сатҳи камбизоатӣ аз 83% соли 1999 то ба 62% дар соли 2023 паст гардид. тибқи дурнамо ки аз ҳидоятҳо ва дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маншаъ мегирад, дар соли 2024 тавассути татбиқи самаранок суръати рушди иқтисоди миллӣ бояд дар сатҳи накам аз 8% таъмин гардад. бо дар назардошти рушди фаъолияти соҳибкорию сармоягузорӣ ки бо такя ба имтиёзу сабукиҳо пеш меравад, таҳкими нишондиҳандаҳо, таъмин ва дастовардҳо бо натиҷаҳои нав ба нав дар кишвар ба қайд гирифта мешаванд. иқтисоди кишвари мо сарфи назар аз таъсири омилҳои беруна бо қадамҳои устувор пеш меравад ва имрӯз дар тамоми бахшҳои ҳаёти кишвар аз ҷумла иқтисод таъмилҳои назаррас мушоҳида мегардад ва агар мо 3 моҳаи аввали соли ҷориро нишондиҳандаи иқтисодӣ ва иҷтимоии кишварро мавриди омӯзиш ва таҳлилу арзёбӣ қарор диҳем, пас ба назар мерасад ки ин нишондиҳандаҳо дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта хоб зиёд ҳастанд. аз ҷумла агар мо дар нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодӣ назар афканем, дар ин давра мебинем ки маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар аллакай дар 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ ба андозаи 8.2% афзоиш ёфт ва дар афзоиши ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ҳиссаи бештар, яъне аз ҳисоби рушди соҳаи саноат, бахусус саноати коркард, ва шумо хуб медонед ки имрӯз санааткунӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи 4-уми миллӣ эълон шудааст ва имрӯз дар таъмини рушди иқтисоди миллии мо ин соҳа нақши муҳим ва арзанда дорад. ҳамзамон дар ин давра рушди соҳаи кишоварзӣ, яъне дар ин нишондиҳани рушд ба назар мерасад ва ҳамчунин ҷалби сармоя, яъне сармоя хоб ба сармоягузорӣ ба сармояи асосӣ ҳам ва дигар нишондиҳандаҳое ки яъне ки муътадилии макроиқтисодии кишварро нишон медиҳад дар 3 моҳаи аввали соли 2024 яъне муътадил ба назар мерасад ва дар маҷмӯъ гуфтан мумкин аст ки дар 3 моҳаи якуми соли 2024 тамоми нишондиҳои макроиқтисодии кишвари мо муътадил арзёбӣ карда мешавад. дар натиҷаи дастгирии пайвастаи давлату ҳукумат ҳоло бахши хусусӣ бо маром инкишоф ёфта имрӯз саҳми он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ беш аз 70%, дар таъмини аҳолӣ бо ҷойи корӣ 68% ва даромадҳои андозӣ ба буҷети давлатӣ 80%-ро ташкил медиҳад. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷалби сармоя диққати зарурӣ зоҳир намуда барои дастгирии фаъолияти соҳибкорию сармоягузорӣ имтиёзу сабукиҳои зиёд ҷорӣ карда шуданд. чунин нишондиҳанда ба ҷалби бештари сармояи дохиливу хориҷӣ таъсири мусбат
مثبت رسانده زمینه برای رشد استواری اقتصادی ملی است. از جمله در اساس نقشه‌های رشد با مقصد تامین نیکوحالی مردم تاجیکستان و بلند برداشتن سطح زندگی، سال 2024 شروع از 1 ینور مزد مهنت خدمتچیان حربی و حفظ حقوق 40% بلند برداشته شد. در این روند از 1 ایول نفقه‌های سقورتوی، مهنتی و اجتماعی و علاوه پولی 30% از اندازه مقرر شدهش زیاد کرده می شود. همزمان از 1 ایول سال 2024 معاش وظیفوی مقامات‌ها از جمله ساحه‌های معارف، علم، فرهنگ، ورزش، تندرستی، اجتماعی و دیگر تشکیلات‌های اجتماعی، بودجتی و استیپندیاها 40% زیاد کرده خواهد شد. باید گفت که نتیجه‌های مثبت در اول سال 2024 که در زمینه سرمایه‌گذاری‌ها و رشد همکاری دولت با بخش خصوصی تامین گردید، عامل زمینه بخش بهره بلند گردیدن حجم مجموع محصولات داخلی مملکت خواهد بود. چون این روند سرآغاز از هممرامی شهروندان بهره پیشرفت دولت در راه داده با تکیه به عزم و اراده قوی سازندگان وطن، در آینده نیز نتیجه‌های نظررس از روی رشد استوار به قید گرفته خواهد شد. فخرالدین محمد یوسف، مهروز جمعه، اخبار. пахтакорӣ яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзии мамлакат ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо бо назардошти мусоид гардидани вазъи ҳаво кишоварзони ноҳияи дӯстӣ маъракаи кишти пунбанонаро вусъат бахшида мувофиқи дурнамо нақша доранд ки имсол дар майдони наздик ба 8000 гектар кишти ин зироатро ба роҳ монанд. гузориши ҳамкоронамон исмоили соҳибназар ва мусои нурмуҳаммад дар ин хусус. маъракаи кишти пунбанона дар ноҳияи дӯстӣ идома дошта, ҷиҳати сари вақт ва бо назардошти талаботи қоидаҳои агротехникӣ анҷом додани он аз ҷониби масъулин тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда мешавад. бо ин мақсад дар ҷамоати шаҳраки 20-солагии истиқлолияти ноҳия бо иштироки масъулин, мутахассисон ва хоҷагидорону пахтакорони ноҳия рӯзи кушоди саҳроӣ ташкил карда шуд, ки дар он мутахассисон ба кишоварзону хоҷагидорон бобати роҳу усулҳои манфиатовари кишт, шурӯъ аз омода намудани замин, интихоби тухмиҳои серҳосилу ба иқлими минтақа мувофиқ ва бо истифодаи техникаҳои мавҷуда дар муҳлатҳои мусоид анҷом додани кишту марҳилаҳои баъдии парвариши он маслиҳатҳои муфид доданд. тавре иттилоъ дода шуд, пахтакорони ноҳия таи чанд соли охир бо тавсияи олимони соҳа ва дастрасӣ аз техникаҳои муосири пахтакорӣ дар ин самт ба натиҷаҳои назарраси меҳнатӣ ноил гардида истодаанд. қисми зиёди заминҳо мо кишти пахта мегзаронем бо тарзи нав, яъне тарзи усулҳои зери плёнка. мо бо гуфтаи олимо ки ҳам барои чигит кам хароҷот ва ҳам аз алафҳои бегона набаромадан кишти пахтаро гузаронда истодем ва оянда ният дорем ки мо дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ киштое ки ҳамин зери плёнка бо технологияҳои нав, яъне тухми пошакҳои ҳозиразамон кишти пахтаро гузаронем. тавре масъулини соҳа иттилоъ медиҳанд, баҳри сари вақт ва дар муҳлати тавсиянамудаи олимони соҳа анҷом додани маъракаи кишти пунбадона дар ноҳияи дӯстӣ шароити мусоид аз ҷумла техника ва тухмии зироат фароҳам мебошад. махсусан ҳамасола қабл аз шурӯи кишт тадбири техникӣ таҳти унвони техника мададрасони марди деҳқон дар ноҳия роҳандозӣ карда шуда, дар он хоҷагидорону механизаторон техникаҳои худро алалхусус тухми пошакҳои пунбадонаро дар ҳузури мутахассисони соҳа аз санҷиш гузаронида дар хатти тайёр мегузоранд. طبق اطلاع کشاورزان ناحیه دوستی سال گذشته در میدانی بیش از 7700 گکتار نوهای گوناگون با اقلیم وادی مطابق پنبه کشت کرده در نتیجه مهنت هوسمندانه و رعایت درست و سریع قاعده های اگروتکنیکی توانستند که دورنمای استحصالی را بر زیاد تأمین نمایند. این سال هم پختکاران تکنیکه های ساحه را سری وقت از سنجش گذرانیده تخمی پخته را ذخیره کردند و با باوری ابراز می نمایند که این موسم نیز در برابر صفتناک انجام دادن معرکه کشت و رعایت درست اگروتکنیکا در مرحله های بعدی پرورش این زراعت تکنیکی به نتیجه های بلند مهنتی نائل می گردند. طور مشاهده گردید امروزها در ناحیه دوستی در برابر وسعت کشت پخته همزمان جمع آوری حاصل سبزوات بروقتی و پرورش آن برای مرحله های بعدی در گرمخانه ها ادامه دارد. همچنین طبق برنامه مخصوص در حدود جماعت شهرک 20 سالگی استقلالیت ناحیه پرورش درخت پاولونیا که برای استحصال مبل پیش بینی گردیده است به راه مانده شده رشد داده می شود.
кишоварзони ноҳияи Қубодиён солҳои дуру дароз аст ки ба кишту парвариши зироати пахта машғуланд. акнун ин самти кишоварзӣ аз соҳаҳои асосӣ ва стратегии ноҳия маҳсуб меёбад. натиҷаи тадбирҳои дуруст роҳандозӣ гардида дар самти пахтакорӣ аст ки сол то сол масоҳати кишти пахта дар ноҳия васеъ карда мешавад. аз рӯи иттилои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Қубодиён дар давоми як соли охир масоҳати кишти пахта то 700 гектар зиёд карда шуд. акнун аз рӯзҳои мусоиди офтобӣ бархурдорӣ карда кишти пунбадонаро вусъат мебахшанд. танҳо дар кооперативи тиҷоратии истеҳсолии авестои ноҳияи Қубодиён бештар аз 100 гектар пахта кишт карда шудааст. чун солҳои пешин аҳли заҳмати хоҷагӣ тасмим доранд ки дар майдони 800 гектар ду навъи тухмиҳои ватаниву хориҷиро кишту парвариш намуда дар истеҳсоли ашёи хом ва содироти маҳсулоти рақобатнок замина фароҳам биёранд. 52 тухми пошак дар ҷамоати деҳоти Тахти Сангин, ҷамоати деҳоти ба номи Утақара Назаров ва ҷамоати деҳоти ба номи Эшмурод Ниёзов машғули кори саҳроанд. дар муҳити нисбатан гарми ноҳияи Қубодиён дақиқан тухмиҳоеро пазируфтанд ки дар шароити нисбатан гарми водӣ ҳосили фаровон бидиҳанд. дар ноҳияи Қубодиён сабзишу нашунамои ғалазор хуб ба назар расид. инҷо шуруъ аз давраи тирамоҳ ғалла корида буданд. бо додани 2 маротиба ғизо аён аст ки ҳосили интизорӣ умедбахш хоҳад буд. деҳқонони ноҳия дар заминҳои обӣ то 50 сентнери гандум ба даст меоранд. дар саҳроҳои ноҳия нашунамои сабзавоти тару тоза ва ҷамъоварии баъзе сабзавоти рӯида хуб мушоҳида шуд. аввалин шуда маҳсулоти кишоварзии деҳқонони ҷамоат ба сокинони ҷумҳурӣ пешкаш карда мешавад. чӣ тавре ки айни ҳол шоҳид гардидед қулфинай дар ин ҷо пухта расидааст. кишти пахта низ идома дорад. айни ҳол тибқи нақша 33% нақшаи кишти пахта иҷро гардида бо ҳавои мусоид пурра ба анҷом расонида мешавад. муҳити созгору муносиб ба он мусоидат мекунад ки дар як сол то 3-4 маротиба маҳсулоти дилхоҳ ба даст биёяд. маҳз ҳамин гуна низоми хуби кори саҳро ба он замина мегузорад ки дар амнияти озуқавории мамлакат ҳиссагузорӣ карда шавад. абдурозиқи азиз, давлати Файзулло, ноҳияи Қубодиён, ахбор. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. хайр, саломат бошед.